роҳбари маҷаллаи The Evangelist ва муаллифи китобҳои масеҳӣ Jimmy Swaggart бо диншинос ва воизи ислом Аҳмад Дидод таҳти унвони «Оё Библия каломи Худо аст?» мунозира барпо медоранд. Jimmy Swaggart дар ҳафти мунозира чунин иброз дошт: «Ман Библияро чандин маротибаҳо хондам ва мутолиа кардам. ба монанди ман дигар нафарон низ чандин маротиба онро хондаанд. ҳатто нафароне ки аз ман бисёртар омӯхтаанд ва забонҳои ибронӣ ва юнониеро аз ман беҳтар медонистанд. Муҳаммад дар Библияи аҳди қадим баён нашудааст». Аҳмад Дидод аз ин мунозира чунин нақл мекунад: «Он мард бо вуҷуди ин қадар мутолиааш номи ӯро дида натавонистааст. Охир ин чӣ хел имкон дорад? Ман гуфтам, бидон ки асли воқеият чунин аст. аввал ин ки Муҳаммад паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам бо ҳамин номаш дар нусхаҳои аслӣ зикр ёфтааст. Нусхаи аҳди қадими ин китоб бар асоси санадҳои масеҳӣ аст, ки бо забони ибронӣ нигоҳ дошта шудааст, ва нусхаи аҳди ҷадиди ин китоб нусхаи юнонӣ аст, яъне бо забони юнонӣ. дар нусхаи аҳди қадим дар боби ғазалҳои Сулаймон фасли 5 ояи 16 бо забони ибронӣ чунин хонда мешавад: Hikko mamittakim wi kullo Muhammadim zehdudi wi zehre'i bainat Yerusalem. ғазалҳои Сулаймон фасли 5 ояи 16. Калимаи Муҳаммадим далолат бар Муҳаммад мекунад ва пасванди им дар калимаи Муҳаммадим ки аз ҳарфҳои im иборат аст дар забони ибронӣ шакли ҷамъ барои эҳтиром аст. Бидонед ки ояи нахустини Библия китоби Ҷенесис фасли аввал ояи 1 чӣ мегӯяд? дар ибтидо Худо осмонҳо ва заминро офарид. Вожаи Худо бо забони ибронӣ он ҷо илоҳим зикр ёфтааст. Вожаи Худо бо забони ибронӣ илоҳ аст. Элоҳим шакли ҷамъ аст барои бо камоли эҳтиром сухан гуфтан. Шакли ҷамъ барои эҳтиром яъне чӣ? дар тамоми забонҳои шарқӣ, аз он ҷумла забонҳои арабӣ ва ибронӣ, ду навъи ҷамъ вуҷуд дорад. Якум ҷамъ барои эҳтиром, дуюм ҷамъи шумора. дар Қуръон низ мо бо чунин ҷамъ вомехӯрем, чӣ гунае ки ӯ таоло дар ин оя мефармояд: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. ҳар оина мо ин Қуръонро нозил кардем ва ҳамоно мо онро нигаҳбон ҳастем. Калимаи мо яъне ки аст ин? Аз ягон мусалмон бипурс, мо яъне ки? Оё ин Худо Ҷабраил ва Муҳаммад аст ё мисли Падар, Писар ва Рӯҳулқудус аст? На. Аммо ин мо яъне ки аст ин? Дар ҳоле ки Қуръони муқаддас ба мо мегӯяд: Qul huvallohu ahad. Бигӯ ӯст Худои якто ва ягона. Аммо инҷо гап дар бораи калимаи мо рафта истодааст. Ягон араби масеҳӣ аз мусалмон ҳеҷ гоҳ напурсидааст. Арабтаборе ки динаш масеҳӣ аст, аз мусалмон напурсидааст ки мо ки аст ин? Зеро ӯ медонад ки дар забонаш ду шакли ҷамъ вуҷуд дорад: ҷамъи шумора ва ҷамъ барои эҳтиром. Ин ба монанди он аст ки мо дар изҳороти подшоҳ ҷамъ барои эҳтиром дорем. Малика мегӯяд: мо ҳукм баровардем. Мо ки аст ин? Магар худи малика бо ҳамсару писараш аст? На. Манзур аз мо худи маликаро дар назар дорад аз рӯи эҳтиром дар шакли ҷамъ. Пас элоҳим шакли ҷамъ барои эҳтиром аст. Илоҳ яъне Худо ва маъбуд аст. Илоҳим зиёда аз як нафар аст, аммо инҷо аз рӯи эҳтиром аст. аз ягон яҳудӣ бипурсед, ин китоб бо забони онҳо аст. Бипурсед, чӣ аст? ӯ мегӯяд: нигоҳ кун, ин дар забони мо шакли ҷамъ барои эҳтиром аст. Худо яктост, аммо мо аз рӯи эҳтиром чунин мегӯем. ӯ Муҳаммадим мегӯяд: Муҳаммадим шакли ҷамъ барои эҳтиром. Биёед ин калимаро дар тарҷумонҳои онлайн мегузорем ва мебинем онҳо чӣ мегӯянд. Оё онҳо ин калимаро тарҷума мекунанд ва ё дар шакли аслияш онро талаффуз мекунанд. Нигоҳ кунед, мо ин калимаро ки дар Библияи аҳди қадим ки бо забони ибронӣ аст омадааст, дар тарҷумони онлайн байни забонҳои ибронӣ ва англисӣ мегузорем ки чӣ тарҷума мешавад. Чӣ гунае мебинем тарҷумони онлайн онро тарҷума накардааст, балки калимаи Муҳаммадро гузоштааст, яъне исми хосро. бидонед, ҷавҳари масеҳиёни аҳди ҷадид се аст: Худо, Масеҳ, Рӯҳулқудус ё Рӯҳи Муқаддас. дар китоби ғазалҳои Сулаймон фасли 5 ояи 16, бале, номи Муҳаммад нишон дода шудааст.
ӯ муҳаммадим мегӯяд, локин дар ин матн номи муҳаммад бисёр равшан حکو منتقیم و خلو محمد بین زید و دیو زرعی بنوت یروشلایم حکو منتقیم و خلو محمد بین زید و دیو زرعی بنوت یروشلایم حکو منتقیم و خلو محمد بین زید و دیو زرعی بنوت یروشلایم. калимаи муҳаммадим дар он ҷо бо забони ибронӣ аст, яъне вожаи муҳаммад дар нусхаи аслӣ зикр ёфта аст. аммо онҳо онро бо забони англисӣ ҳамчун комилан дӯстдоштанӣ тарҷума кардаанд, яъне гӯё ки ин маҳбуби ман комилан дӯстдоштанӣ аст. вақте шумо онро дар тарҷумаи англисияш ҳамчун комилан дӯстдоштанӣ мехонед, онро бо калимаи муҳаммад рабт дода наметавонед, агарчи онро 1000 маротиба ҳам хонед. ё ки биё фарз кардем калимаи муҳаммадро бо дигар забон ҳамчун ситоишшуда мегӯем. бале, муҳаммад маънои ситоишшударо дорад, аммо ту дар вақти хондан фақат калимаи ситоишшударо мебинӣ. локин ту дарк карда наметавонӣ ки гап дар бораи муҳаммад рафта истода аст, агарчи маънои номи муҳаммад ситоишшуда аст. шумо ҳақ надоред номҳои одамонро тарҷума кунед, чӣ касе набошад. номи ту бояд дар шакли худаш боқӣ монад. ҷаноби Блек аст, агарчи сафедпӯст аст. ту ҳақ надорӣ номҳои одамонро тарҷума кунӣ, локин онҳо тарҷума карданд. онҳо муҳаммадимро ҳамчун комилан дӯстдоштанӣ тарҷума карданд. аммо вожаи муҳаммад он ҷо дар нусхаи аслияш бо забони ибронӣ қарор дорад. пас мо ба онҳо гуфта метавонем ки шумо номро аз байн бурдед. исои масеҳ тибқи қуръони муқаддас мегӯяд, وإذ قال عيسى بن مريم яъне исо писари Марьям يا بني гуфт: إسرائيل эй фарзандони Исроил, إني رسول الله إليكم ҳар оина ман паёмбари Худо ҳастам, ки сӯи шумо фиристода шудам, مصدقا لما بين يدي من التوراة то ҳар он чизе ки пеш аз ман нозил шудааст тасдиқ намоям ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. ва ба шумо муждаи омадани паёмбареро диҳам, ки баъди ман хоҳад омад ва номаш Аҳмад аст. Аҳмад як номи дигари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аст. Муҳаммад ва Аҳмад муродифи ҳамдигаранд, ки паёмбари бузурги Худо бо ин ду ном хонда мешуд. Аҳмад ҳамоне аст, ки Қуръон ба мо мегӯяд. локин масеҳиён мегӯянд: нигоҳ кун, он дар китоби ман нест, он дар ин ҷо нест, ин ҷо на Аҳмад аст, на Муҳаммад. пас шумо бе ягон роҳ боқӣ мемонед. аммо барои таҳлил кардани он чӣ ки дар китоби онҳост, ту хоҳӣ дид, ки онҳо дар Библия якчанд ояҳо доранд. дар Инҷили Юҳаннои Муқаддас фасли 16 Исои Масеҳ мегӯяд: бо вуҷуди ин ман ба шумо ҳақиқатро мегӯям. барои шумо беҳтар аст, ки ман биравам, чунки агар ман наравам, пуштибони шумо наздатон нахоҳад омад. аммо агар ман равам, ӯро хоҳам фиристод. ва ӯ вақте ки меояд, ӯ дар ин дунё ҳукми расвоӣ, растагорӣ ва қазовати гуноҳро содир менамояд, чунки онҳо на ба ман бовар мекунанд ва на ба каси дигар. ӯ мегӯяд: агар ман наравам, пуштибон назди шумо нахоҳад омад. пас мо мегӯем, он пуштибон Муҳаммад паёмбар аст. дар ҳамон фасл Исо иброз менамояд: ҳанӯз ман барои шумо бисёр чизҳои гуфтанӣ дорам, аммо ҳозир шумо бардошти ӯро надоред. он қобилият дар шумо нест. лекин вақте ки ӯ рӯҳи ҳақиқат биёяд, ӯ шуморо ба сӯи ҳақиқат раҳнамоӣ хоҳад кард. ва ки аст ин рӯҳи ҳақиқат? агар аз масеҳиён бипурсед, онҳо мегӯянд ин рӯҳи муқаддас аст. лекин вақте ки ӯ рӯҳи ҳақиқат биёяд, шуморо ба сӯи ҳақиқат раҳнамоӣ хоҳад кард. исо идома медиҳад: ӯ аз пеши худ сухан намегӯяд. ҳар он чизе ки ба ӯ расонида мешавад, ӯ ҳамонро мегӯяд ва ӯ шуморо бохабар месозад аз он чизҳое ки омаданӣ аст. ӯ маро гиромӣ медорад. пас ки аст ин рӯҳи ҳақиқат? онҳо мегӯянд ин рӯҳи муқаддас аст. ман фарз кардам, ки хуб, агар ӯ рӯҳи муқаддас аст, акнун ба мо бигӯ, ки аст он чизҳои наве, ки ба шумо дар тӯли 2000 сол додааст. исои масеҳ гуфта буд: ман ҳанӯз барои шумо бисёр чизҳои гуфтанӣ дорам, аммо шумо ҳозир бардошти ӯро надоред. пеш аз оне ки мо ин қисматро шарҳ диҳем, биё ин ояро ман барои шумо такроран бихонам, бо каме таъкид дар ҷонишинҳо. ӯ мегӯяд:
ман ҳанӯз барои шумо бисёр чизҳои гуфтанӣ дорам, аммо шумо ҳозир бардошти ӯро надоред. лекин вақте ки ӯ рӯҳи ҳақиқат биёяд, шуморо ба сӯи ҳақиқат раҳнамоӣ хоҳад кард. ӯ аз пеши худаш сухан намегӯяд, балки ҳар он чизе ки ба ӯ расонида шавад, ӯ ҳамонро мегӯяд. ӯ шуморо бохабар месозад аз он чизҳое ки омаданӣ аст. ӯ маро гиромӣ медорад. 8 ҷонишини мардона. Ман мегӯям ин ба як рӯҳ алоқа надорад. Оё шумо розиед? охир он ҷо 8 маротиба ҷонишини мардона омадааст. дар ягон ояи дигари библия 8 маротиба ҷонишини мардона наомадааст, ё ки 8 ҷонишини занона ва ғайри оқил наомадааст. ин як ояи беназир аст барои шахсияти беназир Муҳаммад паёнбар. ҷонишин мард мард мегӯяд, на ин ки як рӯҳ ё ин ки хаёл. аммо ба мо гуфта шуд ки ин як рӯҳ аст. оё Муҳаммад рӯҳ аст? Ман мегӯям бале, ӯ рӯҳ аст. инро библияи шумо мегӯяд. шумо дар библия бо калимаи рӯҳ бисёр вомехӯред. ба масеҳиён гуфтаниям, манзур аз он рӯҳи муқаддас нест, зеро ки дар мукошафаи Юҳанно охирин китоби библия ба мо гуфта шудааст ки 7 рӯҳи Худо ба ин дунё фиристода шудааст. аз ӯ пурсидам ки ту ба ин 7 рӯҳ бовар дорӣ? ӯ гуфт на, фақат як рӯҳи муқаддас вуҷуд дорад. ман гуфтам ин ҷо 7 рӯҳ аст. яъне шояд 7 рӯҳи муқаддас вуҷуд дошта бошад? на, калимаи рӯҳ ҳар лаҳза рӯҳи муқаддасро ифода намекунад. сипас дар ҳамон китоби Юҳанно, дар рисолаи аввалини Юҳанно ӯ мегӯяд: азизонам, ба ҳар рӯҳ бовар накунед, балки онҳоро бисанҷед ки оё онҳо аз ҷониби Худо ҳастанд, зеро бисёре аз паёнбарони дуруғинанд ки ба ин дунё омадаанд. яъне паёнбари дуруғин рӯҳи қалбакӣ аст ва паёнбари ҳақиқӣ рӯҳи ҳақиқӣ аст. дар Юҳанно рӯҳ барои паёнбар истифода шудааст. ба ҳар рӯҳ бовар накардан маънои ба ҳар паёнбар бовар накарданро дорад. дар инҷили Юҳанно ӯ мегӯяд: касе аз рӯҳ офарида шудааст, ӯ рӯҳ аст, ва касе аз ҷисм таваллуд шудааст, ӯ ҷисм аст. пас оё барои арвоҳ мумкин аст таваллуд кардан? ӯ гуфт: на. пас ту чӣ хел метавонӣ аз рӯҳ таваллуд шавӣ? на хайр, манзури ояи Юҳанно ин аст ки касе майл ба маънавӣ дорад, ӯ маънавӣ аст, ва касе ба чизҳои моддӣ майл дорад, пас ӯ моддӣ аст. акнун ин шаб шуморо чӣ чиз овард ин ҷо? оё ягон нафари шумо мунтазири аз дидод гирифтани ҳадия аст? ё ӯ барои шумо ягон ғизои лазиз доданӣ аст? ё ки барои гирифтани шоколад омадед? агар чунин бошад, фарз кардем ман онҳоро ба шумо додам. дар ин сурат шумо моддигаро ҳастед. моддиёт шуморо ба ин ҷо овард. пас шумо моддигаро ҳастед. бо забони библия шумо моддипараст ва нафспараст ҳастед. моддипараст. аммо агар маънавӣ бошад, таваҷҷӯҳ ва ангезаи маънавӣ шуморо ин ҷо оварда бошад, дар ин сурат шумо маънавӣ ҳастед. бо забони инҷил гуфта шудааст ки он ташвиқ ва ангезае ки сабаби ба вуҷуд омадани ту шудааст. агар он ташвиқ ва ангеза дунболи чизҳои маънавӣ ва равонӣ бошад, дар ин сурат ту рӯҳ ҳастӣ. ва агар ту дунболи чизҳои моддӣ бошӣ, дар ин сурат ту моддигаро ва нафспараст ҳастӣ.